Ассалому алейкум. Додари меҳрубони ман Русланҷон, хуш омадид ба Кан Мобайл рӯбарои манора. Мана укон ба якта зашишни стекло часпом додам. Сифати нағзаш модарашон ба якта чихоли хушрӯи харисудиян. Якта вентиляторчи дастӣ ки бо зарядне ки Type-C заряд мегирад, яъне моделҳои нав аст. Дар се оборот кор мекунад. Қисми болоиш давр мезанад. Агар ба поёнаш об андозед, бух пар мебарорад. Клиент подписчики доимӣ мо ҳастанд. Ҳоло тӯҳфаҳои ногаҳонӣ пешкаш мекунем бо шкатулка. Апаҷам мо клиентҳои фаъолумова, клиент подписчикомова тӯҳфаҳои ногаҳонӣ митем. Вале худтон гуфтед ку сайтон тамошо мекунем гуфтед. Яке аз онҳо шумо мебошед, аз тӯҳфаи пешниҳод мекунам интихоб мекунед. Мукоҷон якташ ба Bluetooth наушник мондам, якташ ба дута ремешоки Smart чизе. Сарусоми нашто интихоб кунед. Рафт. Кушоед. Ана дута ремешок барои смарт соати шумо. Агар шумо инашро интихоб мекардед, ба шумо Bluetooth наушник мебаромад. Хай дафъаи дигар худо хоҳад. Зинда бошед укоҷон. Раҳмат. Тӯҳфа муборак бошад. Мағозаи мо дар шаҳри Конибодом, территорияи Гулистон. Хуш омадед дӯстон. Тӯҳфаҳои ногаҳонӣ танҳо барои клиент подписчикои фаъол.